раҳмат ба мухлисое ки канали моро дастгирӣ мекунанд ва агар ки таам бихоҳӣ ҳамин гуна дастгирӣ кунӣ, дар охири видео инструкцияша мефаҳмонам. Поехали. Я все извиняюсь перед каждой русской нацией. Я прошу прощения у всех, у кого я веру. Я виноват. То, что с полиции снимал, фото с формы в полиции снимал, я виноват. Я каждый виновен на 100%. Я больше так не буду никогда и больше в жизни Инстаграм не открою. Все, я перестал больше этого делать. Як инстаблогери тоҷик бо як фотосессияи худ тавонист ки ҳам диндорони православӣ ва ҳам кормандони полисро таҳқир кунад. менависанд дар расонаҳои хабарии Россия. яъне ки чӣ гуна расм аст. Руслан Бабиев як акс мегирад ва дар акс намоиш дода мешавад имитатсияи алоқаи ҷинсӣ аз даҳон ва безибии кор дар чия, яъне ки имитатсияи чунин кора ба акс гирифтан ва ба ҳамагон дар интернет паҳн кардан и худаш як бетартибӣ ба ҳисоб меравад. аддиюм ки и кор ҳама дар фони храм ба навор гирифтагие ки аз ҳамин хотир и кора таҳқири диндорони православӣ меҳисобанд. аз сеюмаш боша духтаре ки бо ӯ и кора гӯё кардестай дар формаи полисейския, яъне ки ҳамчунин ҳисобида мешавад таҳқири полисейскиёи Россия. ва ба ғайр аз ин бо як ҳаракати дигаре мекунад ки ин ҳаракат албатта ба ғазаб меора ҳам коргарони полиса ва ҳам тамоми миллати Россияра. вақте ки ҳамин сурата дар инстаграмаш паҳн мекунад, дар поёнаш менависад: кодекси меҳнат ин кодекси ҷиноӣ нест, шумо метавонед ки онро вайрон кунед. яъне ки ҳаракате ҳастае ки якбора алангаи оташа баланд месозад. акнун боша бародаро пурра дар ин бора гап мезанем ки бо ин одам чӣ рух метавад ва чаро ин кора кардагия ва дигар одамҳо ҳам бояд ки чӣ гуна рафтор кунанд дар ҳангоме ки дар давлати бегона қарор мегиранд. ва пеш аз видеоро давом додан ссилкае ки дар комментарияи видео закрепи шудагиай ба шумо имконият метаҳад ки дар бурди ҷанговару бозингаро пул кор кунед. ба ссилкае дар комментария бигзарен, регистратсия кунед ва фаромӯш накунед ки дар вақти полни регистратсия кардан метавонед ба промокоди канал бонус ба даст биёред. ссилка ба регистратсия кардан ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепит кардагиай. баъди дастгир кардан Руслан Бабиева 5000 рубл штраф мекунанд ва чӣ хеле ки шумо медонед ки ин 5000 рубл штраф барои депортатсия кардан, яъне ки аз Русия ихроҷ кардан. ва чӣ хеле ки мо шумо медонем, беғарз аз ихроҷ кардан корҳое ки кардагия ям статья доранд, яъне ки боз ӯра гунаҳгор мекунанд мувофиқи кодекси 148 таъхири эҳсосоти динии мардум, яъне ки мумкин аст ки мувофиқи қонун боз 1 сол зиндонам шавад. Этого ублюдка слышал, да. Вообще варварство оценить. Конечно, плохо отношусь. Он же оскорбил не только православных, русских, нас, россиян, всех там сотрудников полиции. Он же оскорбил, фактически это символы России. Но он приехал, этот, извините меня, тварь, приехал сюда, в Россию. Он здесь уже там чего-то добился. Он может свободно по Красной площади гулять. И такое благодарность такая. ҳоло бисёр одамо мегӯянд ки ин гуна рафтор мекунанд танҳо ба хотире ки мо рус нестем. Не бародаро, ҳама хеле статьё пешбинӣ шудагӣ буд ҳатто зидди блогерои рус. як чанд сол пеш як блогери рус дар дохили храм покемон меқапад, яъне ки ҳам хеле бозӣ буд ва ӯрам барои кораш ҳабс мекунанд. Анастасияра боша ҳамун духтаре ки дар ин сурат бо ӯ иштирок кардагиай, ӯрам ба муддати 10 шабона рӯз маҳкам мекунанд. мувофиқи қисми 1 моддаи 19 кодекси маъмурии қонуншиканиҳои Россия. вақте ки ту одами публичнӣ мешавӣ, яъне ки блогер мешавӣ, ту ҷавобгарӣ дар фикри ақидаи чандин ҳазор одам, яъне ки чандин ҳазор одам туро тамошо мекунад. або дар ҳолате ки ту намояндаи дигар миллати ӯ ба забони дигар миллат гап мезанӣ, яъне ки ту миллати худта муаррифӣ мекунӣ. яъне агар тоҷик бошӣ, ту ба забони русӣ контент кунӣ, ту получается муаррифӣ мекунӣ дар русо миллати тоҷика ва бояд ҳамун хеле рафтор кунӣ ки аз пушти ту миллати тоҷик фахр кунад ва бигӯяд ки мо чунин блогер дорем ва ӯ блогери тоҷикай, блогери моай. аз шумо фикр кунем бародаро ки баъди ҳолат нисбати тоҷикҳо чӣ гуна фикр мекунанд халқи рус ва тоҷикҳое ки дар Россия қарор доранд дар чашми русо баъди чунин новостиро шунавидан ӯ чӣ хел нигоҳ мекунанд. ҳар замон мегӯяд ки вот твой земляк. ва як чиз дигара последствия
Россия меган бародаро натиҷаи кор ҳар як вақте ки ягон тоҷик ягон мушкилот барпо мекунад дар Россия, бале ӯ мувофиқи проблемаҳои худаш ҷазо мегира мерава, лекин баъдан аз тарафи иммигратсиони служба, аз тарафи полисейскои Россия проблема мешава, мушкилӣ мешава дар ки дар муҳоҷирое ки дар уҷа боқӣ мемонанд, яъне ки дар Россия ҳастанд. Барои чӣ хотире ки баъди ҳар як ҳамин хел кор контрол нисбати муҳоҷиро сахт мешава. аз ҳамин хотир бародаро илтимос ҳар як коре ки мекунен аҳамият битен ва фикри миллати худтона бикунен, фикри муҳоҷироеро ки дар Россия баъди шумо боқӣ мемонанд, фикри ӯро ҳам бикунен ки натиҷаи кори шумо дар ӯ ҳам таъсир мерасонад. шумо худтон Россияро медонед ки агар ягон одами оддӣ агар ягон мушкилот кунад чӣ хел дар муҳоҷирои мондагӣ таъсир мерасонад, дар ҳоле ки ту як блогери машҳуре ки тура зиёда аз 100 000 одам тамошо мекунад. ва албатта ки бародаро баъди дастгир кардан худи Руслан дар як навориш аз ҳама бахшиш мепурса, аз ҳама узрхоҳӣ мекунад барои акси гирифтагиш, барои имитатсия кардагиш, барои поймол кардани ҳуқуқи православо ва ҳамчунин барои либоси полисейский пӯшондан дар духтар ва хоҳиш мекунад ки ӯро ба Тоҷикистон хориҷ кунанд. ва албатта хеле ҳам хуб мешава бародаро ки ӯро танҳо ба Тоҷикистон хориҷ кунану мувофиқи дигар қонунҳо гунаҳгорш накунанд. агар кардан ӯ мешина, яъне ки ҳамун поймол кардани ҳуқуқи динии православо ира метавонад ки аз озодӣ маҳрум кунад. ва дар ин бора ма чӣ гуфтанем бародаро? бале ҳозир бисёриҳо мегӯянд ки хай тоҷики худмон бояд дастгирӣ кунем. бале бародаро, мо дастгирӣ мекунем, мо зидди тоҷикои худмон ягон фикри бад надорем. мо ҳам хоҳиш мекунем ки мо ҳам мехоҳем ки танҳо депортасияш кунанд, ягон чораи ҷиддӣ нисбаташ дида нашавад. лекин як чиз фактае ки бародаро вақте ки ба кишварҳои бегона мерен, бале ӯ кишварҳо аз кишварҳои шумо мисол фарқ дорад, дар уҷа дига қонун аст, дар уҷа дига қоида аст. бисёри одамои хел мешаванд ки дур мешаванд, намедонам кадом эҳсоси ба худшон қабул мекунанд ки гӯё дар дигар кишварҳо типа қонун нест ё ин ки кори ту ҳам хел беҷавоб мемонад. илтимос бародаро ин хел рафтор накунед. мумкин аст ки бисёри блогерои мо ё ин ки вообще мардуми мо бинанд дар блогерои рус видеоҳои корҳои бесаронара, лекин бародаро шумо асли ӯ воқеаро намедонед ки чӣ гуна аст. як чиша мисол меорем. ҳастанд блогерои калони рус ки чандин миллион подписчик доранд ва ӯ ҳам гунаҳгор карда мешаванд мувофиқи кадом қонуни Россия, лекин ӯ пул доранд, худшона харида метавонанд. ин як. дуюмаш ки ӯро депортировать намекунанд аз Россия, барои чӣ ки ӯ шаҳрвандии Россияро доранд. шаҳрванди тоҷике ки ҳатто шаҳрвандии Россияро дора, дар ҳолати ӯро гунаҳгор кардан дар ягон қонуншиканӣ Россия ҳуқуқ дора ки ӯро депортатсия кунад ва шаҳрвандиша аннулировать кунад. ҳама ира шумо бародаро ба назар бигирен. бихе бепарво шидан дар кор нестай. ва дуюмаш мисол мегирем, ҳатто худи Моргенштернам дар церкв видео кардагие астае ки клипи кардагие ки аз и сурати Руслан гирифтагида даҳшатноктарай ва дар инҷа савол ба миён меояд ки чаро ӯро ҳеҷ кор накардан. бале мумкин бисёр блогерҳо ҳам ҳамро дида бигӯянд ки хайра ҳеҷ кор накардан, мумкин аст ки ман ҳамин хел кора кунам, лекин не бародаро. Моргенштерн ӯ клипша берун аз Россия сабт кардагиа. аз ҳамин хотир ӯ мувофиқи кодекси Россия қонуншиканӣ ҳисобида намешава, барои чӣ ки клип сабт шудагиа дар хориҷа, дар ҷое ки ҳамин гуна кор мумкин аст. яъне ки ман чӣ гуфтанем, худсарона ин хел корро анҷом натен. аввал таҳқиқот бигзаронен, ягон юрист маслиҳат бигирен, бифаҳмен. шарт нест ки як кас абинӣ кардаед ва там ҳамон корро такрор кунӣ. ҳамин хел корро бо бародарои тоҷикои мо бисёр рух додааст. ина ба наздикӣ хушбахтона ба озодӣ баромад як бародари тоҷики дигар ки ӯ ҳам пранкер буд. ина и Руслан боша бо ҷои ӯро ишғол кардааст. эҳтиёт бошем бародаро, аҳамият битен. ҳамада хайр. агар ки ту подписчик ва мухлиси ҳақиқии канал бошӣ, YouTube барои ту ҳам хел функсия кардагиа ки ту битонӣ канали дӯст доштата дастгирӣ кунӣ.